мавсими нави футболи тоҷикистон оғоз мешавад. интизор аст ки имсол барои унвони қаҳрамонӣ ва роҳхати мусобиқаи қораи рақобати пуршиддат сурат мегирад. 10 даста барои ҷоизаву унвон мубориза мебаранд. равшан бо артиши бузурги тарафдорони худ ба Лигаи Олӣ баргашт. дастаи мардумӣ на танҳо зебу зиннати мусобиқа аст, ҳатто барои мартабаҳои баланд муддаӣ хоҳад буд. акнун метавонад боз ҳам бароҳаттар бозиҳои худро дар чемпионати Тоҷикистон идома бидиҳад, чунки Истаравшан бо мураббии мумтоз ва беҳтарин бозингари сол дар мавсими гузашта даъвогари яке аз зинаҳои ифтихорӣ аст. Куктош Истаравшан талош дорад барои баробар кардани ҳисоб. Пас ба дохили ҷаримагоҳи Куктош зарба ва гол! Файзкан дар соли аввали ҳунарнамоии худ иродаву матонат нишон дод. ҳамакнун таҷрибаи мубориза дорад ва метавонад дар мусобиқа рақиби ҷиддӣ бошад. эсхата бори аввал дар таърихи футболи тоҷик ду даста аз шаҳри хуҷанд ҳунарнамоӣ мекунанд. дар аввал эсхата кӯшиш хоҳад кард ки аз худ таассуроти нек боқӣ гузорад. душанбе 83 намояндаи пойтахт бо номи пурифтихори шаҳр дар мавсими аввал дар миёнаи ҷадвал иштироки худро ба анҷом расониданд. дар кӯшиши дуюм ба зинаҳои баландтар талош хоҳанд кард. Куктош мухлисони сершумори ин даста аз бозингарони нав ва ситоди мураббиён армуғони арзанда интизоранд барои расидан ба аҳдофи худ. ба даст овардани саҳмияи мусобиқаи қораӣ ин бошгоҳ таҳаввулот анҷом дод. Беке Сиябачеу ба задани гол даст меёбад. клуби марказии варзиши артиш ҳадафи мудофиёни ватан ҳифз кардани мавқеи худ дар зинаҳои болоӣ хоҳад буд. барои ин ҳайати худро бо яке аз беҳтарин бозингарони тоҷик пурқувват карданд. хатлон намояндаи ҷануби мамлакат ҳамеша дар назди худ ҳадафҳои бузург дорад ва дар ҳама гуна вазъият бо дастаҳои пурқувват сазовор рақобат мекунад. хуҷанд муддаии асосии унвони қаҳрамонӣ ва ташнаи пирӯзӣ дар мусобиқоти футболи дохилӣ барои муаррифии Тоҷикистон дар Осиё бо қаҳрамони нӯҳкаратаи Лигаи Олӣ мубориза хоҳад кард. истиқлол аввалин дастае ки дар Осиё ному нанги футболи меҳанро дифоъ мекунад. рақобати пуршиддат бо дастаҳои ватанӣ заминаи асосӣ барои муваффақият дар бонуфузтарин мусобиқаи қораӣ хоҳад буд. мавсими нави футболи Тоҷикистон бо иштироки 10 даста ба рақобатҳои худ оғоз хоҳад кард.